дар асоси тағйироте ки рӯзи 20 феврал яъне ки моҳи октябр запрети шумо вақте ки кушода мешавад. биё ман ягон гапи безеб нагум, ҳаволатонам ба худо месупорам. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. оиди як тағйироту иловаҳо дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат бошем. дар анҷа хотиррасонтон мекунам ки барои шумо сюрприз тайёр кардагем. агар бихоҳем ки соҳиби 40 дона падарка бошем, рақамҳое ки дар комментария закрепит кардагия WhatsApp дорад. дар WhatsAppаш салом бинависонед ва ҳатман дастгирии худтонам нишон бидиҳед ки дастгиритон бениҳоят сист шидагия. мавзӯи асосии имрӯзаи мо ҷазо барои монеъ шудан ба таҳсили хонандагон сангинтар шуд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо барои монеъ шудан ба таҳсили хонандагон то синфи 11 сангинтар шуда то 86 000 сомонӣ ҷарима ё ҳатто то 2 соли зиндон пешбинӣ гардид. дар ин робита ба кодекси ҷиноӣ тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ва иловаҳо ворид гардид ки барои монеъ шидан ба нафароне ки таҳсил мекунанд дар мактабҳо, яъне бисёри нафарҳое ҳастанд ки аз синфи нӯҳумӣ бигем фарзандои худшона аз мактабҳо мебуроранд ва асос бигирем агар то синфи 11 бояд таҳсил кунанд. яъне ҳар нафаре ки монеъ мешавад барои хондан то синфи 11 86 000 сомон ҷарима пешбинӣ мегардад то ҳатто 2 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. дар асоси моддаи 164 тағйиру иловаҳои кодекси ҷиноятӣ ба ҳар тарзе монеъ шудан ба гирифтани таҳсилоти миёнаи умумӣ ба андозаи аз 1000 то 1200 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. гуфта мешавад ки айни ҳол як нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 72 сомон мебошад. нишондиҳандае ки мо номбар кардем ҷаримаш 86 400 сомона дар бар мегирад. қаблан таҳсил то синфи нӯҳум ҳатмӣ буда хониши синфҳои 10 ва 11 ихтиёрӣ дониста мешуд. дар асоси тағйироте ки рӯзи 20 феврал аз сӯи вакилони парлумони кишвар ба қонун дар бораи маориф ворид шуд, таҳсили хонандагон дар синфҳои 10 ва 11 ҳатмӣ гардид. пештар бигем то синфи нӯҳумира хондан ҳатмӣ буд, вале аз моҳи феврал вақте ки тағйироту иловаҳо ворид карда шуд, айни ҳол то синфи 10 11 бигем ҳатмӣ аст. касе ки барои ҳамин синфи 10 11 монеъ мешавад барои таҳсил кардан ба мактабхонаҳо, ҷазо бигем пешбинӣ шидагия ё ки ҷарима месупорад 86 000 сомон ё ки 2 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. ҳатман муроҷиат кунед. Раупов нависондаи: салом акаи Сорбон, комментарияда чанд бор илтимос кардам ки чеки патент ай вақти муайян карда 4 рӯз гузашт, боз супорам мешавад, аммо ҷавоб надодем. шумо барои боз супоридантон аз ҳама роҳи хубаш ҳамин мебошад ки як бор аввал патенти худтона проверка кунед ки оё аннулировать шидагӣ ҳаст ё ин ки не. агар аннулировать шидагӣ бошад, мутаассифона дигар супоридани шумо ягон ҳоҷат надорад. амон нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар мавзӯи 40 падарка мефаҳмондӣ, ҳамун падаркаҳо чиянд? бародари азиз ва гироми қадр, дар комментария номери WhatsApp ҳастай, дар онҷо муроҷиат ки ба ту ҳамаша мефаҳмонам. як кас нависондаи: салом акаи Сорбон, хушрӯ гап мезанем, ҳар рӯз тамошо мекунам. ман запрет дорам, 25-10-24 тамом мешавад. ҳамира хушрӯ мефаҳмонем. саломат бошӣ ака. яъне ки моҳи октябр запрети шумо вақте ки кушода мешавад ва дар назар доштагӣ бошем ки шумо баъди ҳамин муҳлат ба Федератсияи Русия рафта метонед ё ин ки не. вақте ки моҳи октябр ба охир мерасад, пеш аз ба Россия рафтан ё пеш аз билет гирифтанатон, шумо як бор аввалан биред дар шуғли аҳолӣ, ҷои шиноснома ва раводид кушода шидагӣ аст. проверка кунед ки дар ҳақиқатан кушода шидагӣ ҳаст ё ин ки не, баъд аз пай сафар ба Федератсияи Русия шавед. як кас нависонда: ассалому алайкум, патентҳои мо московскӣ, мо подмосковӣ кор омадем, метавонем ки перевод кунем, боқӣ зинда бошед.
переоформлять кардани патент иҷозат ҳаст, вале дар амал ин чиза ба назар намегиранд. ҳозир иҷозат додагӣ нестанд ки ба як патент дар чанд ҷо кор кунед. ин лоиҳа пешниҳод шид ки шаҳрвандои хориҷида осониҳо оварда шавад, ба як патент дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия кору фаъолият кардана иҷозат бидиҳанд. мумкин дар ояндаҳои наздик иҷозат дода шавад. як кас нависондаи ҳамин гапаш худаш дурӯғай. запрети як умра то ҳол ҳеҷ кадан назадиям. ранги сагбори мелақӣ дурӯғгӯида якум ҷойӣ. барои чӣ савол баъзе нафари ту ҳамин комментариҳои ҳамин хеле менависондагӣ, баъзе нафар одам қадар бадбахтӣ ки мафкурае надорем ки як чиза бихонем, як чиза дуруст бифаҳмем. мегӣ ки то имрӯза ҳеҷ кара запрети як умра назадиянд. айҷа бар меояд ки ту худат ягон мақсад биёма ягон гапи безеб нагум, ҳаволатонам ба худо месупорам. ҳамин хеле одамое ки комментариҳои бад менависонед, ман намехоҳам бихонам асосан мегапора, лекин дар вақте ки барнома мо тайёр кардесем дар инҷа комментариҳо мебирояд, одамизод як мақсад мехоҳад ки баъзеша ҷавоб бития, лекин ба ҳар ҳол ҳамин хеле одамода ҷавоб додан мисол кори хатое. шумо барои ҳамин ҷавоб додани мо намеарзед. як кас нависонда ассалому алайкум, регистратсия агар 2 ҳафта монда бошад, тоҷикистон рави граница проблема мешавад? 2 ҳафта регистратсия надошта бошӣ. дар инҷа нависондаи агар 2 ҳафта монда бошад, бо нависае ки 2 ҳафта регистратсия надошта бошӣ. вақте ки 2 ҳафта не, як рӯз агар берегистратсия бошед, то ҳатто метавонанд ки шуморо дастгир кунанд, мисол ҷарима кунанд ва видварения кунанд. як кас нависонда ассалому алайкум рад. граница тенҷа мегӯй аҳвол шабин бугу. бародари азиз ва гиноми қадр, худтон наворҳоро дар интернетҳо дидестем ки чӣ воқеаҳо дар границаҳо рух додесай ва мо видео карда будем, гуфта будем дар ин мавзӯъ. касое ки бехабар ҳастанд боз як видеои дигар мекунем, мефаҳмонем. мисол дар вақте ки границаи Қазоқистон сафар кардесем, очирата дидесем, мисол шаҳрвандоро намондесанд ки граница перескат кунанд, ҳама ин мушкилиёро худтон дар интернетҳо дидесем. чизе ки тез паҳн мешавад, ман фикр мекунам ки дигар дар он мавзӯъ ҳоҷат ба гап задани мо нестай. ба ҳамин хотир ман гап назадам дар ин мавзӯъ дигар. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадри мо, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.